идораи назорати тағйири иқлим дар иттиҳоди аврупо мегӯяд моҳи июни соли равон гармтарин июн аз замони назорати ҳаво будааст ба қавли ҳамин манбаъ дар натиҷаи ин гуна рекордҳо ҳарорати миёнаи олам беш аз якуним дараҷаи селси боло рафтааст ки мухолиф ба созиши париж мебошад ماهی ایون گرمترین ماه در تاریخ هواسنجی بوده است. همین طریق شکست رکورد ها که ماهی ایونی سال 2023 آغاز یافته است ادامه دارد. خلاص ماهی ایونی سال 2024 از ماه ایونی سال 2023 ایوم به طور نظر رست گرمتر بود. барпояи омори ин маркази назорати тағйири иқлими иттиҳоди аврупо тахмин мешавад ки соли 2024ум дар муқоиса ба соли 2023юм гармтар хоҳад буд моҳи гузашта гармо аз арабистони саудӣ то юнон эҳсос мешуд дар маросими ҳаҷи имсола ки ба моҳи июн рос омад беш аз 1300 ҳоҷӣ ба ҳалокат расид ки ба қавли табибон аксарият ба гармои ҳаво тоб наоварда ҳаётро аз даст доданд مرکزی کوپرنیکوس می افزاید در 12 ماه گذشته هوا از معیار میانه پیش بینی شده یعنی هوای میانه دوره سالهای 1850 تا 1900 که همچون نمونه استفاده می شود تقریبا 165 درجه سلسی گرم تر بود. рекорди гармии моҳи июн бароям таҷҷубовар нест зеро моҳҳои май ва апрел ҳам рекордҳои гармо нав шуд дар дувзда моҳи гузашта рекордҳои гармо пайи ҳам шикаста шуд дар дувоздаҳ моҳи гузашта рекордҳои гармо пайи ҳам зада шуд зеро истифодаи маводи сухт ва ҳамзамон бо он ихроҷи газҳои гулхонаӣ бештар шудааст аз он нигаронам ки ба ин рекордҳо мисли рекордҳои олимпӣ назар накунем ин рекордҳо поймолшавии ҳуқуқи мардуми зиёд аст моҳҳои гарм маънои онро дорад ки борону тундбод ва обхезиҳо бештар шуда ҳуқуқи мардум ба зиндагии осуда ҳуқуқи мардум ба ҳаёти ороми иҷтимоиву фарҳангӣ поймол мешавад аз ин рӯ ин гуна гармо ва ин гуна рекордҳо ташвишовар мебошадд созмони байналмилалии метеорологияи созмони милали муттаҳид ва ниҳоди муштараки байниҳукуматии мубориза бо тағйири иқлим мегӯяд барои то якуним дараҷаи селси коҳиш додани гармшавӣ дар соли 2050 истифодаи нафту газ ва ангишт бояд ба таври қобили мулоҳиза кам карда шавад тағйири иқлим яке аз масъалаҳои дарднок барои тоҷикистон низ ба шумор меравад зеро солҳои охир пиряхҳои кишвар бо суръат об мешаванд